Assalomu alaykum xonam aziz, endi salomat xonadon bошед. Ман то ҳозирам ба он хоҳаре гуфтам, ки қиссаша ки мисоги мурда чишти преписка кард, то ҳозирам бо ӯ дӯстӣ дорам. Бо WhatsApp гап мезанем, ҳамдигар қати дӯстӣ дорем, алоқа дорем. Бо мепурсад чӣ ҳолу аҳвол дорӣ. Бо мегӯяд ки не бия меҳмонӣ хонаи мо. Ин яре мусалмони воқеӣ мегӯянд, мусалмони ҳақиқӣ, ки ба хотири худованд кореро мекунад, касеро мушкилашро осон мекунад. Фаҳмидем? Аммо вақте ки репе гирида, амон начальники репе медодагӣ гуфт, ки агар одамеро ки гуфта бошед 3 сола преписка карда, бигирин биёринш қати документҳои хонааш, ба ман шуморо преписка мекунам, бовар кунам. Зана гуфт: «Мерам». Бо ҳамроҳӣ омад ба ҳамон чиз, ФМС ҳамон Чечня, документашо гирифт омад, гуфт, ки мои хоҳарро преписка мекунем. Барое ки уҷода строгая да, мисол одамо бояд биёранд, нишон диҳанд, ки преписка мекунам, баъд документа вай мекунанд, медиҳанд. Баъд омад гуфт: «Ҳо, мо препискаш мекунам». Фароен гӯ якум этаж отпечатки палци гирифтанд, изи дастумро гирифтанд и вай карданд. Печатам монданд дар пеши ҳамон зана худаш. Гуфт, ки «Маҳо иҷоза медиҳем, ки ира чӣ кунед, преписка дар хонаи мо монед». Фаҳмидед? Ма дар ҳаётам бисёр чизҳоро дидагим, лекин ино маро ранги чӣ мегӯянд, як кӯдаки чӣ моам кӯдаки майдаяком хеле тасаввур мекунанд. Ман дар кӯдакӣ мегӯям шуморо, ки ягон кас маро гуфтагӣ нест, и гап хеле, гап хеле, бояд ки хел кунем. Ман як кӯдакӣ ҳама чизро хеле мефаҳмидам. Ҳама яъни росту дурӯғро худам ҳис мекардам, ки ин одам дурӯғ гуфтааст, ин гап одам рост гуфтааст. Ин гап корро бояд ман накунам, корро бояд бикунам. Не ки падару модари ман ягон бор маро гуфтагӣ нест, ки духтарам ин корро нодуруст кардӣ, корро бояд хел кунӣ. Ягон кас маро гуфтагӣ нест. Ай кӯдаким, барое ки маро Аллоҳ таоло ҳамин хел кӯдаки нобиғаи бо ақли зирак офарида, ки ман як кӯдаким медонистам, ки бо кӣ дар ҷош гап занам. Ман дугона надоштам, ман дар кӯча бозӣ намекардам. Ман ягон кас қатъи дар кӯча гапи ҳафту ҳашт намекардам. Ай кӯдаким. Дар мактабам вазифаҳои хонагӣ дар вақти танаффус ма иҷро мекардам. Дар мактабам кор бозӣ намекардам. Ин ҳамсинф аст намиҷа Саидбек бигӯяд, ки дар мактаб ман чӣ гуна муомала доштам бо ҳамсинфам. Намекардам бозӣ. Падари раҳматӣ як тӯбча майда харидаги буд, худам рафта танҳо ягон вақт мехостам дар берои пишти мактаба бозӣ мекардам, меомадам ягон вақт мехостам. Ман хеле буda калоншдагим. На дугона доштам, на ягон ҳамсинфе, ки ягон ҷо барем ҷашнгирӣ кунем, чӣ кунем. Як бор бо ҳамсинфам кино рафтагим ҳамакаса, дарс биромадем ва дарс пешакӣ рафтем ҳамакаса. Кинои кадом Ҷими ҳаҷа буда вақти СССР. Як дарса гуфтем ки иштирок намекунем, мерим кино. Рафтем ҳам очират калон, на кино шуд, на ҳеҷчи. Баъд чӣ кардан? Моро чӣ мегӯянд, огоҳӣ додан, ки дига кортон накунед. Дар мактаб як борам ҳамсинфамон ҳама якҷоя рафтагим. Як бор дар ёдам ҳаста. Ғайри ин ман бо ягон ҳамсин, бо ягон дугона ягон ҷо рафтагӣ нестам, бозӣ кардагӣ нестам. Дугонаи ман дар вақтҳои холигим, вақти падару модарам кор мерафтанд, китоб буд. Ман бо китоб мегаштам. Як шкафи калон дар хонаам китоб буд. Китобро гирифта фақат китоб мехондам, бо китоб хоб мерафтам, бо китоб мехестам. Модар раҳматӣ мегуфт, ки гапи беҳуда гап назанед. Ё ки китоб хонед, ё ки хоб равед, ё ки вазифаҳои мактабитонро мекунед, чиқро мекунед, гапи беҳуда гап назанед, байни ҳамдигари ҷанг ҷанҷол, нофаҳмоӣ накунед, гапи кӯчаро хона наёред, вали хонаро кӯча набаред. Моам хеле калон кардагим, лекин барои чӣ мегӯянд, прописка, ки одамро баранд дар қувваи барқ монанд, холаро таҳдид кунанд, ки биёдара дар қувваи барқ монанд, ин хелиро дар 53 солагӣ ман дидам, ки ҳамин қавваҳ на дар пропискаи дар Душанбе аз соли 2010 то 2022 будем, ягон кас ин гапа гуфтагӣ набуд, бегонаҳо. Дар Чечниям 3 сол прописка кардан, ин гапа ман нашунавидам. Ин иҷа дар шаҳр дар мо 6 сол шуд, ки прописка дар хонаи бегонаҳоем, хе гапа нафаҳмидем. Гуфт компютеро мусофида намардем, айҷиано хе гапа фаҳмидем, ки барои ту дар пропискаи хонаи мо хе биё, ки маро дар қувваи барқ мемонанд. Пайғамбари мо Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам ба қатл гуфтанд мерасонем. Аз худованд ваҳй омад, ки пайғамбар бара дар ғор пинҳон шавад, ки таро ба қатл мерасонанд. Пайғамбарон ама пайрави пайғамбар ҳастам. Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам дӯст медорам. Аллоҳ таоло марам ҳимоя мекунад. Манам меояд ҳиссиёт, ки Фирӯза бара шикоят ки бара эҳтиёт ки ту бандаи ман ҳастӣ, ту ба касе кордор нестӣ, ту гуноҳ намекунӣ, ту дар роҳи ман ҳастӣ. Худованд раҳми маро мехӯрад. Не касе, ки ба раҳмати худованд бовар надорад, ку гапои маро мегӯяд, сказка нақ кеси. Не ки ман дар ҳаётам ин хел кора шудагиам, ки худованд раҳми маро мехӯрад. Ози ман ҳамаи ватсапҳои одаморо удалил кардам, дига қатишка гап намезанам. Русо як гапи зур доранд, меньше народа больше кислорода мегӯянд. Одам кам бошад, кислород бисёр аст, нафаскашӣ. Ози ман ватсап ягон ҷо надорам, на телеграм, на ватсап, бе ҳеҷ чиз. Зиндагиам хеле зур озод мегардид. Нафаси озод мекашам, ҳеҷ кас дига таҳдид маро намекунад. Ватсап буд ҷиянам таҳдид мекунанд, Исус дар қувваи свет мемонанд, та меёранда мекашанд, та хоҳарам ки бихе биё, ки ин ҷиян билет харида меравад пешит. Биёен билетотон қатъи қувваи свет касеро мондаан гирен. Не ки иншоалло, ки маро дар қувваи свет ҳеҷ кас монда наметавонад, барое ки ба доди ман ягон каси шумо намерасад, ҳеҷ кас, на тоҷик, на рус, на арабу, на англиҷанш
ба ман намегӯяд ки муттарад дар бари ҳастӣ. Дар бари ман Аллоҳ таоло аст мегӯям. Ҳарчанд ки «Э банда ғам махӯр, ғамхоҳарат манам, дар ҳарди ҷаҳон харидорат манам». Насиҳатҳои модарам, насиҳатҳои падарам доим дар чи аст, дар яхи гӯшам аст ва дӯст доштанам Худованд, робитаам бо Аллоҳ таоло якум ҷо месад ва насиҳат, тарбия падару модарам дар дуюм ҷо. Сеюм ҷо ҳеҷ кас дар бари ман нест. Ҳеҷ кас парвои ман надорад. На хешум маро парво надоранд, бегона маро парво мекунанд. Хешум маро бурда дастгирӣ мегӯянд монимта исӯ бегона маро мекунанд. Албатта ки не. Ҳеҷ кас маро дастгирӣ намекунад. Ба умиди ҳеҷ кас нестам, фақат ба умиди Аллоҳ таоло. Поделиться кардан, подписаться ва лайка фаромӯш накунед.